Ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки наворҳои моро ҳар рӯз аз канали Мошини Савдо тамошо мекунанд. Дӯстон, як бори дигар хуш омадед. Дар навори имрӯза як қона ва 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. мошинҳои хуб, нархҳои дастрас. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. боварӣ дорам мошини дилхоҳта меёвӣ. ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай. ба тариқи имо ватсап мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои дастгириётон зинда бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имзар сар мекунем бародаро аз хонаи фурӯшӣ ки дар ноҳияи Ховалин қарор дорад. гузари ПМК 4 сотиқ заминай сари роҳи Ҳазрати Султон. се хонаи 3/5 гифтай калидор қаати веранти 4 метра ҳастай. 90 000 сомон бародаро нарх кадай хонара ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 535 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гифтай биёен ай пеш хонара бинен, маъқултон шава, муомила мекунем, бо арзон мешава. яъне марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар хиди соҳиби хона дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳастанд, метавонед ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. Toyota Camry соли барориш 2011 сол. объем мотор бошад 25 литр. сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мега соҳибаш вагонай камбудӣ надора, фақат мешини ҳайш мекунӣ. фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 125 000 сомон нархаш кадай. соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 744 000 рубл мешава. мошин гуфта Америкаи камбудӣ нест. метавонед занг бизанед, биёен ай пеш бо муомила дора арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. Hyundai Solaris соли барориш 2015 сол. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фурӯхта мешава. мошин айни ҳол бародаро қарор дорад дар Подмосква, город Королёв. 470 000 рубл нархаш кадай. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешава. алишам мешава ба мошини дар Тоҷикистон буда гуфтай. ҳамин хали вариантҳо дошта бошед, занг занед, пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳаста, метавонед ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. Opel Astra F соли барориш 1994 сол. кузофи хетчбек. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро, коробкаш механика. мошина гуфта газу бензинаш ҳардуш кор мекунад 100%. 10 литр газ қатӣ 80 мегарда. алиш намешава, ҳуҷҷат надора мошин, балонош дташ навай, дтаи дигаш миёна. хадавоиш созай, фурӯхта мешава. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар тарафи 46 қарор дорад. 24 000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 142 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. фақат илтимос кадай ки харидорои аниқ занг зананд, беҳуда занг назанед. дар ҳамаи рақамҳо бародаро ватсап ҳам ҳастай, метавонем ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. ваз 2106 соли барориш 1996 сол. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин тенҷай мега соҳибаш тонировкаш 5 моҳи дига ҳастай. хадавои штупча задагӣ нест. салон кожа, мотор нива. фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 13 000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 77 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешава. варианти алишрам ҳастай, дошта бошед, пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 2006 сол. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш мотор, акклиматор, коробкаш 100%. фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон 16 000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 95 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай
савдо дар назди мошин мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra J соли барориш 1998 сол. мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензина газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтаи соҳибаш фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 35 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 208 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузов седан. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега соҳибаш дӯстон. чашкиёш варид надорад мега, документош пӯчидагай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 22 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 130 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дӯстон марҳамат дар рӯи экрани шумо. Daiwo Nexi соли барориш 1997 сол. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механика. мошин гуфтай гази бензинаш кор мекунад. мошин дар гараж хоб буд. ягон ҷош кафидагӣ пӯстагӣ варид надорад. германскай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 9000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 53 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra J соли барориш 1999 сол. объем мотор бошад 1.6 литр, кузов хэтчбек, сӯзишворӣ бошад бензина газай, коробкаш механика. мошин гуфтай моторш 1.6 простоя, документош навай, 4 баллони нав дора, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри Хуҷандай мошин бародаро 34 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 202 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш муомила мекунем бо арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz E-Class соли барориш 1996 сол, кузов седан. объем мотор бошад 7.0 литр, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷандай 28 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 166 000 рубл мешавад. нархи охирон шавад гуфта дигар 1 сомон арзон намешавад. фақат харидор аниқ занг бизанад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwo Nexi соли барориш 2011 сол, кузов седан. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механика. мошин гуфтай састайниш нағзай фурӯхта мешавад. пул зарурай. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. 25 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 148 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед биёин ай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад. барои маълумоти бештар марҳамат бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1996 сол. объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. Elegance мотор, коробка хадавои 100% мега, баллонош 80%, салон кузов тозай, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳастай, 4 шашкиш варид пӯсидагӣ надора, климат контрол, зидани лифт, телевизор дора, 4 электропакети дига дора, мошин 1 дасткаштагия, газа умуман дидагӣ нестай, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Бохтар қарор дорад 46 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 273 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед.
барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, мисли ҳарвақта дар ҳамин ҷо имрӯзаи эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. дар ҳар ки ҷое бошен худтонро эҳтиёт кунед. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.